назария ё худ теорияе ҳаст ки одамон дугоники худро доранд. мо одамони оддӣ наметавонем ба осонӣ онҳоро пайдо кунем. бештар одамони машҳур дар ин кор муваффақ мешаванд. имрӯз мо дар бораи дугоникҳои футболбозон бароятон мегӯем. агар шумо аз ҳозир донед ки футболбози дӯстдоштаатон ба кӣ монандӣ дорад, пас дар комментария нависед. сарпарасти навори мазкур ширкати 1x ба шумор меравад. дар 1x регистратсияи осон пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале аз ҳама муҳим бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди TOUCHFOOD. силкаи зарурӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. шабоҳат доштан ба футболбози машҳур хуб аст. дар чемпионати ҷаҳон соли 2018 дар шабакаҳои интернетӣ наворҳои дугоникҳои футболбозон паҳн шуда буданд. бештар одамоне диққати мардумро ҷалб мекарданд ки ба Роналду, Месси, Жиру ва Сигурдсон монандӣ доштанд. хулоса ин одамон ба шарофати машҳурияти футболбозон шӯҳрат пайдо карданд. албатта тарафи манфии ин ҳам вуҷуд дорад. масалан дугоники эронии Месси Резо Парастеш дар шаҳри Ҳамадон дастгир шуда буд. сабабаш он буд ки дар кӯчаҳо мардум зиёд барои акс гирифтан бо ӯ баромада буданд. полиси он кишвар инро тартиботи ҷамъиятиро вайрон кардан хонданд. Резо акси худро бо футболкаи Барселона дар саҳифааш гузошта буд ва ин ӯро бештар машҳур сохт. имрӯзҳо ин нафар монанди Месси худро ором медиҳад ва бо якчанд ширкатҳои моделӣ шартнома ҳам бастааст. дугоникҳои аксар футболбозон машҳурияти худро дар корҳои бад истифода мебаранд. Кардос Антонио Родригес ки ба Неймар монандӣ дорад, духтаронро таҳдид карда аксҳои маҳрамонаашонро талаб мекардааст. дар ивазаш бошад ваъда медодааст ки бо ситораҳои шоу-бизнес онҳоро ошно месозад. яке аз ҷабрдидаҳо ба полис муроҷиат кард ва ӯро тариқи мавҷҳои электронӣ дастгир карданд. Неймар боз як дугоники дигар ҳам дорад. ӯ бозингари ирландии Ипсвич Бори Котер мебошад. вақти 16-солагиаш ӯро мардум ба Неймар монанд карда буданд. Роналду ҳам ба худ футболбози шабоҳатдоштаро дорад. ӯ футболбози баргариягӣ ва собиқ бозингари Шахтёри Солигорск Даниел Златков мебошад. якчанд маротиба дар тими миллии Болгария даъват шудааст, вале бозие накардааст. ҳоло бошад намуди варзишашро иваз карда дар ММА баромад мекунад. вақти Иньеста қадамҳои нахустинашро дар Лигаи Ҷопон мегузошт, ногаҳон ҷароҳат бардошт. дастаи ӯ Висел Кобе дар бозии дӯстона дугоники ӯро аз Осиё даъват кард. Марк Вудворд, голфбози британиягӣ, рӯзе ӯ вақт барои ришгирӣ наёфт ва ҳамин хел ба кор рафт. аз он рӯз то ин дам ҳама ӯро Бекхем номиданро сар карданд. Марк ҳатто ришгириро баст кард ки ба стили Бекхем монандӣ пайдо кунад. машҳурияти бештар вақти саҳифаи Инстаграм кушоданаш гирифт. ҳаводоронаш дар кӯчаю хиёбонҳои Англия бештару бештар шуданд. соли 2015 Лестер дар садри ҷадвали Англия буду Варди бошад маҳбуби мухлисон гардид. ин шансро мактубкаши англисӣ Ли Чепмен истифода бурда худро машҳур сохт. ҳамааш аз он сар шуд ки арӯси Ли ӯро бо тарҳи нави мӯяш дида ба Варди шабоҳат дод. Чепман фаҳмид ки ин фурсатро аз даст додан кори хатост. ба монанди Варди имои ишора карданро шурӯъ кард. баъди чанде ӯ меҳмони дӯстдоштаи телевизионҳо шуд ва ба варзишгоҳи Лестер бе билет метавонист тамошо равад. аз ҳама ҳолати фаромӯшнашаванда барои Ли он буд ки баъди ғалаба дар чемпионат ӯро ба автобуси даста роҳ доданд. селфии ӯ бо Варди тамоми дунёро дар ҳайрат гузошта буд. аз ҳама нафари ба футболбозон монандӣ дошта Ахмед Баха мебошад. монандии ӯро бо Салоҳ қариб ки фарқ карда намешавад. қадду шакли рӯяш дақиқ монанди ситораи Ливерпул аст. соли 2016 ӯ дуюмин нафари маъруфтарин дар Миср шуда буд. дар ҷои аввал бошад худи Салоҳ. солҳои охир Ахмед симои шинохташуда дар телевизионҳои мисрӣ шудааст. Ахмед бо Салоҳ аллакай дар замони дар Рома буданаш ошно шуда буд. суханони аввалаш баъди вохӯрӣ ин буд ки ман гӯё худамро дар оина мебинам. акнун биёед якчанд бозингаронро мебинем ки ба дигарон монандӣ доранд. Хави ва Гарик Мартиросян, Томаш Асицки ва Жаред Лето, Вермален ва Ҷуд Лоу, Войцех Шестни ва Гарик Харламов, Карлос Пуйол ва Владимир Кузмин, Андреас Пирло ва Чак Норрис, Невен Суботич ва Ҷеймс Франко. дӯстон, дар комментария футболбози дӯстдоштаатон ва ба кӣ монанд доштанашро нависед. агар кадом ҳайвонро дӯст доштани футболбози писандидаатонро донистан хоҳед, аз навори дар экран буда дидан кунед. хайр.